ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷей. Имрӯз мо дар бораи нархи чиптаҳо камтар суҳбат мегзаронем ва баъдан саволҳое ки равон кардагием ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат та охири навора тамошо кунед. Дар комментарияҳо оиди чиптаҳо бисёр савол пешниҳод кардагӣ ҳастанд ки оё нархи чипта айни ҳол чанд рубла дар бар мегирад? Нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд, ба шумо доруи алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи Юристи Ҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. Ба ҳамин хотир мо аввал дар бораи нархи чипта суҳбат мекунем. Айни ҳол аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон омадан нархи чипта баробар мебошад ба 30800 рубл. Яъне ки бисёриҳо савол доданд ки нархи чипта арзон мешавад ё ин ки не. Хушбахтона аз 3-4 моҳ пештар дида имрӯз нархи билет хела арзон шудагиа. Яъне ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст 3-4 моҳ пеш нархи чипта аз 40-50 ҳазор рубл зиёд дар бар мегирифт. Айни ҳол хушбахтона аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон нархи чипта баробар мебошад ба 3800 рубл ва нархи справкае ки шумо мегирем барои беморӣ 2750 рубля дар бар мегирад. Ва агар шумо аз Федератсияи Россия ба Ош парвоз кардани бошен, нархи билетҳош шурӯъ мешавад аз 12000 рубл то 21000 рубля дар бар мегирад. Ва умедвор ҳастем ки аз ин дам дида нархи чипта боз арзонтар мешавад. Бародарои азиз, мо якчанд рӯз пеш ба шумо як чира хотиррасон кардагӣ будем ки мо як филм ба навор гирифтаистем ва трейлери амра пешниҳоди шумо карда будем, ба шумо тавсия додагӣ будем ки рӯзҳои наздик пешниҳод мегардонем. Айни ҳол трейлери ҳамура як бори дига монтажёрмон мемонад. Тамошо кунед ва рӯзҳои наздик пешкаши шумо мегардонем. ما دیون بورتر که خوارم نبینم مرا فهمیدی؟ روا پای کورت شو ما تو که خیلی میشم فقط من خوار میگم بور کارم مکدگیو اگر یه بور که من میتونم خیلی بکنی در بالا زن میگیرم فهمیده استی؟ ما باید تجارت خودم وسیع‌تر کنم. سند توی موندن میگیری ما خو برای تو بخشیده پای پشته در پیش 4 ساعت خم شدگی همش هم میخوام در تو بسپارم. با پیش رفتنش مولر در بالای سرمون برای پس کورت شو акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. т нависад: ассалому алайкум Сорбон, ман гражданини Россия ҳастам. Кадом вақт хоҳам ба Тоҷикистон рафту омад карда метавонам? Пешакӣ раҳмат. Албатта шахсиятҳое ки танҳо шаҳрвандии Россияро доранд, онҳо метавонанд ба воситаи хешовандошон, яъне ки ба воситаи апа, бародар, падар, модар ки шаҳрвандии Тоҷикистона доранд, метавонанд ки ба Тоҷикистон биёянд ва бозгашт кунанд ба Федератсияи Россия барбигарданд. Раҳим Раҳмонов нависад: салом акай Сорбон, амаким гражданствои Россияро дорад. Ман метавонам рафта? Пешакӣ раҳмат. Мутаассифона наметавонӣ, чунки ӯ амакат гражданство доштагиш ба ти ягон тааллуқ карда наметавонад. Танҳо ба воситаи гражданствои падар ва модари худат метавонӣ ки ба Россия бирад. Саидали Шеров нависад: салом алайкум брат, мегӯянд ки касоне ки моҳи март омаданд ва ё визашон маҳкамай, илтимос ҳаминро фаҳмонед. Пешакӣ раҳмат. Шахсиятҳое ки дар вақти карантин тарки Федератсияи Россия карданд, ана ҳамвора визошона маҳкам карданд. Яъне ки аниқ дар ёдам нест кадом моҳҳо карантини сахт шуда ба дар Россия, ҳамун ҳолат да касе ки тарки Россия кард, визаи ҳамун шахсията маҳкам карданд. Ва агар дигар шахсиятҳое ки баъд аз карантин ба Ҷумҳурии Тоҷикистон омаданд ва то омаданшон ҳуҷҷатгузориҳошон дуруст буд, вайҳо ягон намуд проблемашон намешавад, яъне ки визаи ӯ шахсиятҳо маҳкам намешавад.
Шораҳматов нависад: салом акаи Сорбон, илтимос ҳамин саволро ҷавоб бидеҳ. Ба ҳама важняй, моро рӯйхат кардан ба шаҳри Санкт-Петербург ба як фирма. Мо рафта метавонем. Албатта дар ҳолате ки шуморо рӯйхат карда бошану дар ҳамун списка номтон боша, шумо метонед. Мо рӯзҳои наздик ба шумо як видео карда гуфта будем ки айни ҳол шурӯъ мешавад номнависӣ ба Санкт-Петербург. Яъне ки пештар муҳоҷироро танҳо ба Иркутск мебурдан барои кору фаъолият кардан ва мо гуфтем ки ба Санкт-Петербург ҳам оғоз мешавад номнависӣ ва хушбахтона инаи бародармон нависае ки моро номнавис карданд. Удачи шумода бародар роҳи сафед ва шахсиятҳое ки мегӯянд ин гап хабарҳо дурӯғай, ина аз комментарияи ҳамин бародар шумо хулосаи хитона бироварда метонед ки дурӯғ ҳаст ё ин ки не. Марворӣ нависад: салом алейкум, то ҳуҷҷатгузорӣ накунам ба Москва рафтан роҳ додан намешавад? Мутаассифона намешавад, то аъзои комиссия ба рӯйхат нагирад. Кристиано нависад: даҳум видеотай меги бурдан сар шид, ҳеҷ ине ки бираванд, бас кан дурӯғгӯира шогирди доди худо. Бародари азиз, ма агар ки дурӯғ бугум, ӯ шахсият ӯ комментарияро наменавист ки номнавис кардем ва ба ҳама маълум аст, чунки ғайр аз ма чандин шабакаҳои дигар ё чандин нафарҳои дигар ҳастанд ки мавзӯъҳоро, ахборотҳоро пешниҳод мекунанд. Аллакай диюм анамун рейсе муқаррар кардагиянд ки бояд муҳоҷироро номнавис кунанд, бигиранд ба Федератсияи Россия бибаранд. Ва агар ки ба барномаҳои ма бовар надошта бошӣ, хубаш тамошо накун. Ай канали ма подписаться ки бародар. Сорбон Табаров нависад: салом алейкум брат, ба Тоҷикистон дубинка ва бита бурдан мумкин ҳаст ё не? Чанд бор шид менависонам, ҷавоб наметӣ брат. Бародар, дар ин мавзӯъ чанд бор ма суҳбат кардагием ки мисол мегирем, агар дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ягон истифодабарии силоҳҳои сард барои самазашита кардан иҷозат додагӣ нестанд. Мисол мегирем, агар яке аз шумоҳо электрошокер мегардонед,